Салом дӯсто, ба канали Фаиз ресидӣ. Ҷавобнашаи Гриффиниани Питера бо забони тоҷикӣ дастрас намоед. Дари самолёт ҳуй кардам, ку туф кардам дар тормози мошин задак, мошину дига тормозро намехам. Не диски клета. Чӣ гада боша? Чува намегира? Адари DVD туф мегира. Не сигнали диск. Чува мара ғазаб моед. Гиронш кабар дига бовард онро ки чора миёва. Ман намедонам ин чӣ хеле гирон мешавад. Ки оғоз қади гирон шавад. Роки пах, роки тенак, роки 4, роки 5, роки 6. Салом пахму тахм чӣ хеле? Мо созе мо диски роки паҳму туника кофтисем айкҷоби. Ре нанумҷа сатил бумагара букон як миёви. О, айдири сатили бумага ёфтам ша. О, роки 5. Ви ба забони англисӣ нерс мегам я тамом хонда наметон. Чӣ хонда будум ша ман? Вай ба забони англисӣ нест, вай ба забони русия куре намебинад. Бегуфтаи тира медонистӣ мегам ахудум. Зард кияй? Зард амридинай, сиёҳ аҳлидинай, бизанеш амридин сари. О, рост. Амридин ба пеш бизанеш ти тупит шава. И Барбо в нокауте. Драго победил. Хина буда. О, чейру, суро ра эсасион кардем ки Иван Дра гуфи аҳлидин бибира мусобиқара. Аҳлидин бое бихеза. О, ма дида будум бое ҷа амридин мебири, била чувар хачай вақтага. О, озимада Владимир Путин ядрияло калон рӯй мекард. Муҳтарам Владимир Путин. Мо мехоҳем норозигии худро баён кунем. Ой, озима дами вақт ҳафти Путин намедонам. мақсади мо ҳамеяе ки мо баъди тамошо кардани Роки 4 бо ҳамроҳи дӯстона ба ғазаб омадем. ҳама медонад ки лӯбои тоҷик, лӯбои уруса дар лӯбои вақт, лӯбои ҷуда мебира. Барои ҳамин дигар кинора дига накунӣ. Нигаред. Равон кардам. Фикр мекунам я мехона ҷигарш кафа. Владимир Путин. Ой, худой ман, президент Путин, шумо да инҷа чико мекунед? Шоитимада сообщение роӣ кард, гуфт любой тоҷик, любой уруса дар любой вақт дар любой ҷо мезанад. Барои ҳамин мо омадем ки доказат кунем. Нақапен мара, нақапен мара. Питер бишканӯ. Ве и афти хунукаби. Талпа значит нет қапу дора. Тамом мурди Путин. Дастет дар кард. Ты биби манеш. ҳайвон, ма бибитум намешиносӣ ма. Агар биби ман боши аре бихом, ку бинум. Ихари май май эркачай май май кугам занин иҷан. Шиш Эй, ҷанатами мундарос ки гуфтад кам бод мудос накарди як гоши саз биёба. ин ҳайвон ки буд биби ман яре ки дига нахонда куш так шо рафт. бахшиш не ки качалико барои одамои фарбе не. Бешуқӣ? Ман хеле метов. ҳозир агар дар ҳамин сукутер шумо хандовар натофтен медуроен. бахшиш не ки шумо намедуроен. Питер чӣ хӯрдасти? Сухари хӯрдастам датун наметам. Духтур гуфт ки сухари бихӯ тез хароб мешӣ, фаҳмидӣ? нахо ту мара ҳамия бигӣ ки духтур бихӯр. Питер, дар диета чизи асосӣ нафта қабиданай. Илама торти зани сиём пухтагира мемонам, бояд ту наздик нашавӣ. Сад ил тамкаша бояд наздик нашавӣ. Намебинӣ ма 100 сол шуд намехӯрам ялинҷам хамида бояд харошам. осонае, ман метавонам. не фреб накун мара. наметонӣ, бира гумша даф. намехӯрам, дафша мара нақаб, дафша беақли ҳайвон, беақли мара одаме ки намехӯрад қа маҷбур шуд. Не, халос кун, не, халос кун, не, беақлоф халос кун, тирсук ма буро. Питер, ту метавонӣ, маладеси ту. о бестен шумо да мумкин нест фар беибаден. хоб маълумо. о, ани михе бира шиками дам кара гид намуна бия. Тоҷа акай братан хай, акама чӣ хеле фигурон созай. ту мешӣ, бидуро. Ахирам пирхар хача задним штака накем ба орзуш расидак. Пах бод хача харо. Бачаҳо ҷири писартон аҷамни мерем файдаи тамошо кардани рӯз нест. Газами беақл. Мне багудо.
раҳмати калон барои комментариётон, барои лайкотон ва канал обуна шавед ва Питера яъне Гриффина бо забони тоҷикӣ дастрас намоед ва мо хеле кӯшиш менамоем ки Гриффина бо забони тоҷикӣ бисёртар пешкаши шумо намоем дӯстон ва тамоми мардуми ютуб. Хай то видеои оянда лайкро фаромӯш накунед ва обуна шуданро ҳам фаромӯш накунед.